ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Хеле ва хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо бо мо ҳастед ва видеои имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. Дар видеои имрӯза чӣ тавре ки мебинед, мо аз анамин дукони фурӯши куртаҳои поповзадагӣ видеомона оғоз кардем ва марҳамат тамошо кунед. Ино ҳамаш дар якум дарвозаи корвон тарафи пажарка якум ряд ба навор гирифта истодаам. ҳамаи инора марҳамат. Анамин якум ряда бисёр мағозаҳое ҳаст ки ба фурӯши анамин намуд куртаҳо машғул ҳастанд. ин куртаҳо дӯстони азиз аз 170 сомон сар мешава то 350 сума 380 сомонара нархошон ҳаст. баъд анаи халатошон ҳастай абаябарин ин халатошон бошад аз 260 сомон сар мешава. нархи фурӯшуш то 380 сомона. ана бинед анамин вайш дӯстони азиз қимативу арзониш аз ҳисоби вайошай, аз ҳисоби поповшай, мисол баъд сангчӯҳошай, кадомиш ки сангчӯҳош тозая ё поповш ғавси хушрувай ва ё қиматтаракан. баъд велюршам агар тоза боша вай қиматтаракай. ана иноша бинед нигинзадагиай, баъд муҳрая ё духтагӣ нестан, фақат материалай нусхаями тайёр кардагиай нусхаи курта, вале ҳамин набор чӣ дора, тоқӣ дора, сарандоз дора, поча дора ва ёш духтагӣ тайёрай. фақат ки куртаву почаш анами хел нусхаш ҳастай, материалда тамом. бинед чӣ хел хушруван. ино ҳар хелаи нархошон 350 сомона ҳастай, 380 сомона, 250, 280. ҳамие ки нами духтагӣ нест. набинед дараҷа хеле зиёдаи нусхаошон. ҳам рангаш ҳастай, ҳам якрангаш ҳастай. кадом намуде ки шумо мехоҳед ба хости дилтон пайдо карда метавонед. ино тоқию вай доранд, сарандоз доранд. иноша бинед. баъд анами чизое ки дар китфошонай, ино почаошонай. касое ки намефаҳманд на марҳамат бинед чӣ хел ино хушруванд. размерошон дӯстони азиз бисёртар инора аз размери 44 то размери 48, баъд размерои 50 ҳамхел размерош ҳаст. ҳамин размерора шумо бе мамоният пайдо карда метавонед. анаи сирхам бинед. ина куртаи тайёршам буд, бо анамихе вайшам ҳаст, нодухташам ҳаст. ози анаи муҳра дорам, ай наздик нишон метиҳам. ана нусхаша бинед чӣ хел хушруваи. бисёр ҳам ваяй як гули зеборо дода шудагиай. дӯстони азиз, пагоҳ худохоҳа ма ба шумо видео аз кӯҳнабозор мекунам. насиб карда боша. нависед ба шумо чизе лозим аст аз онҷа ки ма видео карда пешниҳод кунам, нависед дар комментария. албатта ки ма ба назар мегирам. анамин чанд рӯзои охир видеомон кам буд аз сабаби набудани интернет. дӯстони азиз, ана бинед чӣ хел рангои хушрӯ доранд. ё марҳамат анаи тарафам бинед. дариҷаям бисёр ва ё ҳастай. нусхаҳои зебо. марҳамат. анаирам бинед. аз ин халатам ҳаст. ана куртарам нусхаша халатшам ҳаст. иҷода дӯстони азиз, мехоҳам анамин намуд ламиражора шумода пешниҳод кунам. ин ламиражо дизайнерски сангча задагиай. нархи ламиражо аз 100 сомон сар мешава то 190-180 сомона. кадомеш ки мисол поповзадагиай, гулои поповзадагӣ дораву сангчои тоза дора ва ё қиматтаранд. мисол кадомеш ки вай дора
сангчоошон оддияю дигар ва ё бо арзонанд. марҳамат бинед чӣ хел нусхаҳои хушрӯ. ҳозир ман якта ба якта шумода нишон метиҳам. ана ми ламиражое ки гулои навану ҳозир ман ба навор гирифтагӣ нестам. ана бинед рости хеле зиёд биромадагиай дар бозор ами нусхаҳои ламираж. ҳозир ман фақат аз як дукон ба навор гирифтаистам. ами дӯстони азиз, касоне ки харидорӣ кардан мехоҳанд дар тоҷикистон ҳастанд, метавонанд ки тарафи Корвон Сити якм ряд таги навесо омада ҳамин нуқтаҳои савдоро бинед. бисёр ҳам зиёд аз ами ламиражо. чӣ хеле ки гуфтам, аз 100 сомон сар мешавад то 180-190 сомона нархи ами ламиражо. и вобаста ба нами вайш, ба тозагиш, ба нигиноша тоза буданаш нархош ҳам хеле фарқ мекунад. баъд барои янами попозадагиш инами рангошам хушрува ями гулош. мутаассифона ҳамаи зебогиҳои аминора тавассути янами телефон, тавассути ами видео нишон дода намешавад. ино аз наздик хеле зебоянд ва баъде ки янамин чӣ мекунӣ ба навор мегирӣ на он қадар хушрӯ метоба. ана бинед бисёрам гулои хушрӯ. рангошам бинед. аз анами нусха чанд ранг дора. бисёрам рангҳои дилкаш. баъд тигрои новинка биромадагиай, леопард, тигр. анаи савзчашай бо ҳаст сирхчаш. баъд анаи тигра бинед чӣ хел хушрӯвай. дӯстони азиз, касое ки дӯст медоранд ами хел нусхаҳора, марҳамат Корвон биёед ва харидорӣ кунед. анаи королевский шолк баринай вале ламиражай. нусхаша бинед чӣ хел хушрӯвай. дӯстони азиз, аз ин бо ранги зард дорад. ранги зардаш бисёр ҳам диққатҷалб кунандаи. афсӯс ҳозир иҷа тамом шудагиай. ана ино баъд гулои атласӣ меган ира. инам кам мондааст. и бори нав омада дарав инора ами оптовико харида будиян. чӣ хеле ки гуфтан донахаро харида будиян. марҳамат бинед. агар ки тонед чӣ хеле ки мегӯянд вай кадед успет кунед, метавонед омада бинед ва баъдан харидорӣ кунед. анам хеле гулошам ҳаст. касе ки гулмайда хоҳад, марҳамат ба ана ина бинед. инам бисёр хушрӯ, ранги сирхам дора. набинед ин ламиражои ҳархела. бинед дӯстони азиз, ин сирх бо аз наздик хеле зебо метоба. ба дӯстони азиз, агар ёд дошта бошед, ман сообщество карда будам анамин намуд ламиражора чанд ранг дора. ҳозир ман якта ба якта шумода нишон метиҳам. ин ранги сиёҳшай, ин дизайнерскияй. ина вайшам ҳастай, санги оддишам ҳастай. баъданам хеле дизайнерскишам ҳастай. дизайнерскиёш дӯстони азиз, сангчои дизайнерски доруш 170 ҳам хелай нархошон 170-180 сомонай. ана бинед, аз инам бисёр рангҳои хушрӯ дора. хеле рангош зиёдай аз ин намуд. ози дӯстони азиз, аз ин намудояма шумода аз наздик нишон метиҳам. ана инон ваян дӯстони азиз, ламиражое ки ози овезон кардагӣ нестанд, вале гулҳои хеле зебо доранд. хостум аз наздик бо шумода пешниҳод кунам.
дар инҷа наинош паплина нозима паплинорам нишон метиҳам чӣ намудош мондагиай и ламиражай набинед аз ин ду се ранг дора бадана ин ҳастай ям бисёр хушрӯвай ана ин ранги ваяй мрамор боринай ранги санг баринай коричневӣ аз ин сериям дора ҳози намедонам ба фикрам тамом шидагия аз ранги сериш баъд бисёр ба ман маъқул анамин намуд сиёҳай и аз наздик бовар кунед хеле хушрӯ метова анамин намуд гули сиёҳ заминаш сиёҳ ламиражи сифаташ беҳад хуб дӯстони азиз ана ин намуд паплина мехоҳам шумо да нишон тиҳам и ду ранг дора доинги тозаяй нигиноша бинед нигинош 3D паплино дӯстони азиз ҳар хелае нархошон шумо агар паплин хар бошед ҳози кам мондагия дар инҷа шумо паплин хар агар бошед дар бозор шумо аз анамин 45-55 сомон боло либосу шумо паплин пайдо карда метавонед вале паплини нағз гирифтан хоҳед турки неву вале доинги нағз боша гулуш агар новинка боша либосша шумо аз 100 сомон боло меёбед на марҳамат ана ин намуд ламиражи поповзадагӣ чӣ хеле ки гуфтум ду ранг дора ино ду рангша овардагиян ҳамин нуқтаи савдое ки ма ба навор гирифтагим фақат ду ранг аз амин овардагиян бинед чӣ хеле хушрӯвай ҳам сурхуш ҳам анами сиёҳуш бисёр хушрӯвай поповуш ҳамихе ғафси хушрӯзадагиай марҳамат ба касе ки лозим бошад омада бинед анаи сурхшам бо риштаи сиёҳ иша нусхаша поповзадагиян иша боша бо риштаи сурх агар хоҳед метавонед аз ино омада харидорӣ кунед марҳамат чӣ хеле гуфтам ҳамин ламиражо аз 100 сомон боло то анамин 180-190 сомон 3 метрш яъне як либосаш баъд аз ана ино наинам дора хостум шумода пешниҳод кунам гулои нав бинед фақат дар анами дохили гулуш сангкорӣ карда шудагиай дохили гулуш сангчои тозаи 3D и тарафош боша бе сангчаяй ямам хеле дизайнерски боре оро додагиян касоне ки дар тоҷикистон ҳастед метавонед ки омада корвон аз амин наздик дида ва баъдан нарх наво карда харидорӣ кунед чӣ хеле ки ман дар видеои пешина гуфта будам бо такрор мекунам шумо метавонед видеои моро тамошо кунед тақрибан нархҳоро донед ки то ин ки вақте ба бозор омадед аз ин қимат нагиред ана марҳамат ана ин намуд ва ёра мехоҳам пешниҳод кунам шумода безрукавкаҳои анамин намудои витрёвка боринай тӯнукайё ино 150 сомонӣ будай ина дар якум дарвозаи корвон тарафи пажарка дуюм ряда ба навор гирифтагием касое ки биёя ҳамин тарафо метавона ҳаминора омада аз наздик бина нарху наво карда баъдан харидорӣ намояд иҷа дар ҳамин намуд куртоҳо ҳастанд ё ҳамаш куртои бишкек баъд анамун костюмчаҳои беостинам вай будан бишкек будан ана ҳамин намуд куртоҳошам ҳаст куртоям ҳар хелаяй чӣ хеле ки гуфтанд нархошон аз 160 сомон сар мешава то 220 сомона ва бо арзон мекунанд чӣ хеле анамин фурӯшандаҳо ба мо гуфтанд марҳамат дӯстони азиз касое ки дар тоҷикистон ҳастед
метавонед ки омада нарх наву карда сипас харидорӣ намоед. Ана ин намуд двойкаям будай дариҷа 170 сомон. Ана ин намудош ҳастай. Вилюрои нусхаи куртои туркӣ барӣ бинед. куртошон аз 160 сомон то 220 сомона. размерошона доранд. ана бинед дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мераса. умедворам писандтон гашт ва видеоҳои ояндаи моро интизор